Канас ба майдони ҳавоӣ монанд аст, ки аз барфҳои он дарёи Канас бо суръати баланд худро ба поён мепартояд, ки яке аз шиддати асосии дарёи Кофарниҳонро ташкил медиҳад. ин шаршараҳои мавсимие ки мо мебинем асоси манбаи оби софи мусаффои ошомиданиро ташкил медиҳанд. дар қисмати аввали Канас баъзе растаниҳо ва гулҳои баҳорӣ барои баромадан ва зиндагӣ намудан бо ҳавои сард муқовимат доранд. ҳаёт дар Канас танҳо муборизаеро мемонад, ки на танҳо байни инсонҳо, ҳатто байни табиату олами растаниҳо ва ҳайвонот барои зинда мондан талош меварзанд. Канас аз сатҳи бар дар баландии зиёда аз 2500 метр ҷойгир аст. Дар ин мавзеъ танҳо растаниҳои ба ҳамин муҳит мувофиқ месабзанд. аз дарахтон бошад танҳо як намуди сафеддор, девдор ё ба тарзи дигар хаданг мерӯяд. ҳоло дар миёнаи моҳи май дарахтон ҳатто барг накардаанд, яъне табиат дар ин минтақаи кӯҳистони Ромид ҳоло ҳам хоб аст. бо вуҷуди сардии ҳаво ин минтақаи зебоманзари Ромид мавқеи хубе барои парвариши картошка ва занбури асалпарварӣ ба ҳисоб меравад. аз ин рӯ бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон хоҷагии ёрирасони Канас дар назди дастгоҳи ҳукумат ташкил шуд, ки аллакай дар якҷоягии вазорату кумитаҳои мухталиф аз ҷумла вазорати нақлиёт ба кушодани роҳҳо, вазорати кишоварзӣ барои аз худ намудани заминҳои навкорам ва занбури асалпарварӣ ва ширкати холдингии барқи тоҷик бошад, бояд барои сохтани нерӯгоҳҳои хурди барқӣ ва бо барқ таъмин намудани ин минтақа саҳми худро гузоранд ва ӯҳдадор шуданд, ки саривақт ва бо сифати баланд корҳои дар наздашон гузоштаро иҷро намоянд. табиати диёрамон гуногунранг буда, 4 фасли солро дар як вақт мушоҳида намудан мумкин аст. агар имрӯзҳо дар бисёре аз манотиқи кишварамон ҳавои гарму тоқатнофарсо мушоҳида шавад, аммо дар дигар гӯшаи ба мо ноошно Канас ҳоло дар ин рӯзҳо зимистон ҳукмфармоӣ дорад ва замин дар зери пироҳани сафед қарор дорад.